موافق خواهش شما دخترکو انمی مغازه دوست داشته ما و شما آمدگیم لباسای به حد خسروی کودکانه داره بعد پدرسکوی از میرویم به حد زیاد دارن حاضر همشش مدام میفهمونم از 20 سومون سر کرده امروز مش مدام لباس نشان میتیم تا این قیمتی ره بازاری افتوکزال یعنی بازاری سفریون ریادی فانتان 405 408 магазин марҳамат бори чандам чуд маҷара навор мегирем аллакай медонен рӯ ба рӯи нами фантанан марҳамат духтарако биненда интихоб чихе зиёдай аз ами размерои майда сар карда то размерои вая доранд подростковира ина киртачои фасон доранд беҳадвой качои хишру доранд футболка шортик чизе ки боша аз ин нуқтаи савдо пайдо карда метавонен ина тройкачоша бинен чихе фасонакай анами тунико духтарако нигоҳ кунен чихе фасонакан беҳад сифатошам хушрӯвай медонен 90 сомон кам набуд ҳозир акция эълон кардаган акция идона нархошон медонен 50 сомона 50 сомон мана размеракошам калони фасонай нигоҳ кунен ҳам майда доран ҳам то размерои подростковира ҳастай ира бинен охи чихе хушрӯчай тунико аҷоиб ира бинен духтаро 50 сомон ина 90 сомон будай диде нанавистагиша 90 сомон будай ҳозир 50 сомон шудагай турецки оригинал марамад ман рақамашонам мемонам дар рӯи экран касседа дар корай бинависен дастафкатон кунан ёки биёен духтаро нигоҳ кунен чихе модел бисёр аҷада ёки хитон биёен аз наздик бинен бозори автовокзал яъне бозори сафариён даян риади фантанда 408 магазин рақамо ҳаст нависен ва ира бинен қахшру духтаро бо капшон дора канваё мана марҳамат ини намучам бинен ин намучам бинен ҳамаи ҳамино 50 сомонай материалошку беҳтаринай духтаро бо ина дархост кунен бинен хитон ира бинен духтарои қахушрувай ва качестваш беҳтарин турецки оригинал 90 сомон буда ҳозир акция идона сар додаган медонен чанд сом 50 сомон духтаро нигоҳ кунен размерако бошад то размери калонакора ҳастай мана ай чанд сола ай 3 сола то 10 солара размер буда ина марҳамат сифатош беҳтарин нархи дастрас 50 сомон духтарако бо биёен аз наздик як борак сифатча биненда чихе хушрӯй маҳқултон мешава гарантия марҳамат 50 сомон кадо меша мегирем 50 сомон бозори сафариён яъне бозори автовокзал риади фантан 406 магазин 408 магазин ина рақамашон ҳаст духтаро омадан натонен нависен расмошам мепартояндтона интихоб кунен дар равакак бурда мерасонанд инами тенниско духтаро нигоҳ кунен теннискои 120 сомонаяй акцияи то 12-13 солара ҳаст ай чанд сола ай 3 сола то 12-13 солара ҳастай духтарако акция идона сар додаган медонен 60 сомон шудагай марҳамат ина варианти хушрӯви идона размерако ҳамаш ҳастай ҳамагӣ 60 сомон духтаро метонен биёен аз наздик мисол кӯдакотона пӯшонен бинен харидорӣ кунен лекин омада натонен нависена мехоҳарагда дастафкатон мекуна бозори сафариён яъне бозори автовокзал риади фантан 408 магазин марҳамат инаи цветчам будай диден чихе хушрӯбрука кокати аҷоиботай бовар кунен нархи беҳтарин духтарако нигоҳ кунен иққаи туничко фасонай акция эълон кардиянку нархошон медонен 30 сомон шудагай марҳамат касседа дар корай беҳад сифатошон хушрӯвай ина дархост кунен дастафкатон мекунанд ёки биёенда аз наздик биёен бинен хитон мефаҳмен сифатча бозори автовокзал даян бозори сафариён риади фантан 408 магазин манай моделшам бинен чихе хушрӯчай иҷада бо ласиноям дора ваям дора шортику юбкаям дора метавонен харидорӣ карда комплект кунен иёшам 30 сомон ва якӯи қахшрӯчаян духтаро ина меоям 30 сомон марҳамат духтаро борои беҳтарин бо нархи дастрас дар анами нуқтаи савдо шуморо интизорай омада натонен марҳамат нависен шона дар авакак дастафкатон мекунанд размерои подросткови мепурсанд нигоҳ кунен борои брендовӣ борои хушрӯ ина марҳамат касседа дар кораи 100 сомона 150 сомонӣ буданд ҳозир 100 сомон шудагай касседа дар кораи марҳамат размеро айчанд то синфи 7-8 мешава размеро айчанд сола сар меша аз синфи 3 то 7-8 размер ҳастай ина 150 сомона 100 сомон шудагай касседа дар кор духтарако биёен исёшам будай диден чихе сиёшам хушрӯ
بیاین از نزدیک بینین خواهند دستافکتون میکنن رقمشون از نویسین شونا بازار سفریان یعنی بازار автовокзал ряди фонтан тамошобино 408 магазин ана ин рубашкошам хушру ё чанд пул рубашко ина джинсшам ҳастай рубашко 150 сомониян духтарако рақамо ҳаст ина стилошон оверсайз фарзандои шумо агарам хеле стилора хоҳанд биёин ин ами нуқтаи савдода ҳастай беҳад хушру беҳад фасон нархам нархи хуб нигоҳ кунед духтарако то размерои подростковира анамха шортикои фасон то 7-8 то синфи 7-8 омадагай шортикои оверсайз марҳамат иҷада футболкаошам ҳастай шортикаошам ҳастай марҳамат хоҳен меоян мехарен комплект мешава хоҳен дархост кунен дастафкатон мекунанд 100 сомонай ина марҳамат 100 сомон кас седа дар корай ҳамқа бисёр омадагиай ҳамқа расветкаошам моделшам хушрӯай джинсаш оригиналай марҳамат бозори автовокзал ряди фонтан 408 магазин рақамо ҳаст барои маълумоти бештар муроҷиат кунед и дона ягон либосаки хушрӯ нишонтен гуфтен духтаро ина марҳамат двойкачара бинен чихе фасонай 200 сомон марҳамат бори новинка касседа дар кора ина двойкои беҳтарин дар анами нуқтаи савдо омадагай 200 сомон то синфи 6 размер ҳастай ина дидан юбкаошам хушрӯ ина футболкаошам аҷоибот нигоҳ кунед нигиндораки фасонак марҳамат беҳтарин вариант нарх бошад 200 сомон бозори автовокзал даян тамошобино аз ино дига цветошам аста бозори автовокзал даян ряди фонтан да духтаро ина нигоҳ кунед чихе расветка бисёра ина болора бинен духтаро ряди фонтан 408 магазин ана нигоҳ кунед ини курто чанд пулиян ина 200 сомон размерои подростковира бинен материалокошонам хушрӯ ҳамаш вишивка диден духтаро беҳтарин вариант марҳамат ман рақамашонам мемонам барои маълумоти бештар муроҷиат кунед касе ки акция мепурсид духтарако нигоҳ кунед чӣ хел ва якои хушрӯ бурукчои фасон омадай 20 сомон бовар мекунед аҷоиб гафри фасонакай 20 сомон марҳамат ин размерош чихе боша то 4 солара размер будай расветка дора бо ини стилиш дига хел 20 сомон баъданай хел маҷкора бинен чихе фасонакан манҳам барсеткои фасон ина нархошон 20 сомон ияма хушрӯ 20 сомон ина футболкачои фасонак 20 сомон духтарако касседа дар кораи бинависен расмоша мепартоян интихоб кунен дастафкатон мекунанд ё ки биёен духтаро бозори автовокзал ряди фонтан марҳамат 408 магазин ман рақамашона мемонам дастафка хоҳен дастафкатон мекунанд ира бинен акция эълон кардагиян 50 сомон нигоҳ кунен чихе хушрӯча бо сумучкаш катия диден платишкои фасон ё ҳам материалошон хушрӯвай ҳам хичон аҷоиб фасонака нигоҳ кунен размерош чихе боша ай 4 сола то 7 сола размер ҳастай духтарако марҳамат 50 сомон бовар мекунен ин модело чанд сумай ишам 50 иқа хушрӯанино духтаро бинен 50 сомон кардаган мана ин амуча бинен иқа фасон ина садигравак ягонҷоравак беҳтарин вариант ҳамаги 50 сомон бо ҳам қасабукай кӯдакда роҳат марҳамат ина инош бо ҷои сумучкада зайка доштиян ишам 50 сомон ина инош бо сумучка доранд хулоса духтаракои азиз беҳтарин вариантҳо арзон шудагай барои фарзандои шумо 50 сомон инош 80 сомая ана ин модело бо ҳастай 80 сомон марҳамат кадомиш маҳқулайтона скриншот кунен партоен дастафкатон мекунанд марҳамат ё бо материалош лёная бозори автовокзал тамошобино двойка бозори автовокзал даян биёен ряди фонтан марҳамат 408 магазин мана якам хушрӯ будай кофтичкаш катя ира бинен духтаро кофтичкашам бо ҷудогона мепӯша инай бо тройкай 80 сомон мана дидена ай 50 сомона сар карда то 80 сомонара нишонтон додум ҳамаш хушрӯ ҳамаш фасон нарх бошад дастрас рақамо ҳаст духтаро бинависен шуна хушрӯгиша диден 80 сомон кофтичкаш катия бовар мекунен инай моделиша бинен ва иша бинен охи 80 сомон духтаро марҳамат иҷада бор бисёр омадагай ай 20 сомон нархошон сар мешава бовар мекунен нависен шуна бо расмоша мепартоян тамошо кунен интихоб кунен